духтаракои азиз, ина меҳнатакои дасти ма. Меҳнат кунед, худованд роҳат шумо метия. ҳар як кор бемеҳнат намеша духтарако. Аввал меҳнат мекунӣ, ҳаракат мекунӣ, байхи зарфотро ба даст меорӣ духтарако. кори хумон меҳнат металабад. Чихе ки гашни чукро мекори, ов мети, алафшо мечини, вайра шӯрӯз меҳнат мекунӣ, ба мехӯрӣ, апли хумонам ҳам хеле духтарако. вақте ки меҳнат кардӣ, худованд роҳатша метия. ягон кор бемеҳнат нест духтарако. меҳнат чии хубай. дар зиндагият мақсад бо камеам бошад, аз шу дастгирӣ хеле мекунӣ, ёрдам мекунӣ духтарако. ина меҳнатакои ма япи майдаҷон миннатдорам аз замин то осмона ки мо нами занакои хонашина лоиқанам хеле беҳтарин пуло гардондак духтарако. И пули кам нестай, 30,000 сомон ай духтарако. бо хай немешвали да картамай 30,000 сомонам хай ба даҳа